салом алейкум амдиёрон азиз. Субҳи 6 октябри соли 2024 қарор дорем дар вилояти Герасуни, давлати Туркия. Ман хел манзараҳои бениҳоят базеб дорад. ранги Тоҷикистон кӯҳистону, лекин кӯҳи ин ҳамааш дарахтпӯш сабз, чунки баҳр дорад, нами бисёр аст, кӯҳҳо ҳамааш сарсабз мебошад. ина бинед, ин масҷидашон, масҷиди ҳами маҳалла, як 300 хона будааст инҷа. ина бинед чӣ хел базеб ҷойҳо. мо омадем хонаи Апаи Ҳикматой, шавҳарашон турк дар инҷа шавҳар кардагӣ дар Туркия, ва ҳозир мерем субҳонае ки барои мо омода кардан, мебинем чӣ барои мо пешниҳод кардан ки мо субҳона хӯраем. Апаи Ҳикматой. ана ин субҳонаи мо мешавад. Субҳонаи мо мешавад дар инҷо хаҳмо ҳама каса шидем. Апаи Ҳикматой, Яздамон, Меҳмедбой ва кампири Фотима, 97 сола кампир қатимон шиштагӣ. Дар субҳона ман чиро нишон медиҳам? Хай ин тухму ин чизои худамону. Ман ҳамин Апаи Ҳикматой ин чӣ? Ин фундук ezmesi мегӯян. Фундука аз чӣ гузарондагӣ? Шираш. Шире не, ҳалвои фундугуем қариби, ҳа? Аз фундука мағзаш мешавад. Мағзаша шумо ба махсус аппарат таҷҳизот гузарондед, ҳамин шуд, ҳа? Шакар ягонча хушк кардед ми? Хоҳед шакар хушк мекунед. Ин ҳозир шакар надорад. Ин хоҳед асал хушк мекунед, хоҳед шакар, хоҳед болои номба мешакед мехӯред саҳар, ҳа? Ина шумо мефурӯшед кам кам? Ин чанд пул бошад як литраш ё ки ним литра бонкаш? Ин ним литраш чанд пул бар кардем, ҳисоб кардем. $200 гуфтан ми? $20. Ним литраша ин $20 гуфтан. Ман аки мунаввар номба мешакад. Анан хел мо метавонем дар Тоҷикистон боғҳои фундук кунему. Ин барои саломатӣ бисёр муфид. Ин дар Тоҷикистон ҳамло карда. Ана ҳамин ин як $10 бошад ми? $20. Ҳаминаш $20. Мана ҳамдиёрон азиз, дидед Апаи Ҳикматой ҳамҷиба ҳамина фундукашонро ҷамъоварӣ карда мефурӯшанд. Он дар Тоҷикистон мо ҳам карда метавонем ку охи дасту пои мо аз дигар ҷо набаромадааст ку. Инчунин Апаи мо тайёр кардааст. Ин чи Апаҷон? Аз себу қошуқча тиед якта? Не, қошуқча она қошуқча худатон атед. Ҳа инҷа будааст ку мана? Ин себу ҳаст аст инҷа. Ҳа, ин аз чӣ тайёр кардед ина? Себу биҳӣ. Ҷем себу биҳӣ худатон тайёр кардед ми? Бениҳоят ба мазза шудагӣ. Ана боз чӣ инҷа ба ман аҷоиб дидам? Ин зайтуни худатон. Кабуд. Ина шумо зайтуни сиёҳ. Не, вай кабуту сиёҳ фарқаш аст, кадомаш нопухта чинед кабуд, пазад сиёҳ мешад, дуруст? Не. Ҳамихелу, лекин ду дарахт нест, як дарахту? Не, як дарахту, лекин ина кабуд вай мекунад. Хом мечинед, вайш пухтагӣ. Ина сиёҳ. Инаша сиёҳ чиндагӣ. Баъд тайёр мекунед обба, оби намак обба. Намаки вай меанзед, об намеанзед. Намак. Намак меанзед. Сомаи худаш об мекушояд. Хай, ҳеҷ гап не. Ана ҳозир иседака. Ана ин занҷабило аҷоиб. Ин занҷабилотон Апаҷон ширин. Ман шикаста хӯрдам. Бениҳоят бароҳат фора медрояд. Дар даҳон мехӯред ва инро чӣ гуфтед? Инро ҳозир мехӯрем. Манам нонда шакидан, акак шумо худатон хӯредина, бо ман мехӯрам. Ман мегирам. Мана ҳамдиёрон азиз, ин хел мана асосан фундукро ман нишон доданӣ будам. Мана ин бонкаро бинед тайёр мекунанд аз фундук. мо худо хоҳад ниҳолои фундук ба омадем ки ниҳол барем то Тоҷикистонро обод кунем. Ин ҷеми мураббои себ ва биҳӣ якҷоя, инаш зайтун, худо хоҳад дарахти зайтун ҳам мебарем. Дигар инҷа чизи худатон неста оли болои мизбаҳ? Не, ҳозираш. Раҳмат. Ана ҳамдиёрон азиз, анам хел тухм наворҳо.